соли 2001 масъули бахши шиносномадиҳӣ ҳарфи 16-уми алифбои тоҷикиро аз номам ҳазф кард. ҳоло душвор аст гуфтанд ки он замон дар сари вай чӣ мегузашт. шояд субҳ бо дасти чап аз хоб бедор шуда буд, шояд умуман шаб хоб накарда буд, шояд ҳамсараш субҳона таҳия накарда буд ва ё шояд дар мактаби миёна аз фани забону адабиёт ҳамеша баҳои 3 мегирифт. муҳим нест, аммо бо гузашти расо 20 сол ин кор сабаби саргардониҳои ман ҳангоми гирифтани шиноснома шуд. салом дӯстони қанд. имрӯз шакли пешниҳоди хабаршоу як каме фарқ мекунад. имрӯз аз раванди даводав барои гирифтани шиносномаи намунаи нав бароятон мегӯям. шояд кадоме аз шумо низ ба чунин мушкил рӯбарӯ ҳастед ва қаблан огоҳ мешавед ки аз чӣ сар кунед ва тақрибан медонед ки чӣ қадар вақт сарф мешавад. чанд рӯз пеш аз гум шудани шиносномаам хабар дода будам. қисса ин буд ки шиносномаи субсурхамро бо қасди ба шиносномаи пластикӣ иваз кардан гирифтам, аммо дар роҳ гум шуд. хуб дигар мешавад. тақрибан як ҳафта интизор мондам то шояд ягон кас пайдо карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ паём мегузорад ки фалон шиноснома ёфтем, аммо мутаассифона чунин нашуд. ба бахши шиносномадиҳӣ рафтам ва вазъиятро як қисса кардам. гуфтанд нусхаи шиносномаи хориҷӣ, инн ва шаҳодатномаи таваллудро биёр. ба онҳо фаҳмондам ки дар шаҳодатнома Абдулазиз ҳастам, аммо соли 2001 вақте аввалин бор шиноснома гирифтам, масъули мизи шиносномадиҳӣ ана дар ҳамин ҷо номамро Абдуазиз навиштааст. он вақт барои ин иштибоҳ хеле бо вай баҳс ҳам кардам ва ҳатто гуфтам ки ин шиносномаро намегирам ва онро иваз кунад. аммо он масъул аз ман хиратар будааст ва ба қавле дигар ба тақдир тан додам. бо ҳамин дар тамоми санадҳо аз Абдулазиз ба Абдуазиз табдил шудам. дар омади гап бояд гуфт ки он масъул хайрият навиштани ҳарферо фаромӯш кардааст ки набуданаш ҳам шукри худо маъниро халалдор намекунад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд дидаем ки ҷинси баъзе мардҳоро зан ва занҳоро мард навиштаанд дар шиносномаҳо. ва ё як ҳамсоямон ба ҳамин наздикӣ нақл кард ки насабашро ба ҷои Ғоибов Ғаюров навиштаанд. дар бахши шиносномадиҳӣ исрор карданд ки ҳар чӣ дар шаҳодатномаи таваллуд бошад ҳамонро менависам. ба сухани ман ки намешавад боз як бор ҳамон иштибоҳи 20 соли пешро такрор кунед то саргардониҳои ман камтар шаванд, негуфтанд ва тавсия доданд ки агар мехоҳам шиносномаи нав бо шиносномаи хориҷӣ ва дигар санадҳо мувофиқ бошад, беҳтара шаҳодатномаи таваллудамро иваз кунам. ба шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ рафта вазъиятро дона дона қисса кардам. дар варақчаи феҳристи асноди зарурӣ барои иваз кардани номро ба дастам доданд. тибқи он нусхаи шиноснома, шаҳодатномаву нусхаи он, нусхаи шиносномаи падару модар, нусхаи шаҳодатномаи ахди никоҳи онҳо, маълумотномаи ҷои зист ва оила аз ҷамоат, 2 дона расми 3/4 ва 1 дела лозим будааст. ҳаққи хизматрасониҳо барои иваз кардан 168 сомонӣ будааст ва ман ҳам бо 2 дасти адаб онро супурдам. ҳамин тавр баъд аз як рӯз соҳиби шаҳодатномаи нави таваллуд шудам. аммо инҷо бояд як маълумотро ҳам бигӯям ки агар дар мизи шиносномадиҳӣ як ҳарфро фаромӯш карда бошанд, ҳангоми гирифтани шаҳодатномаи таваллуди аввалам моҳу рӯзи таваллудро иваз карданд. масъули ҷамоат аз масъули мизи шиносномадиҳӣ ҳам гарангтар будааст ки ба ҷои 24 январ 6 август навиштааст. баъзан худоро шукр мекунам ки соли таваллудамро он вақт иштибоҳ карда, масалан соли 1648 ё 1750 нанавиштаанд. хулоса шаҳодатномаи Абдуазиз шударо гирифтаму ба дархости масъули бахши шиносномадиҳӣ як бори дигар ва маротибаи сеюм ба ҷомоат рафтам ва маълумотномаи суратдор овардам. ногуфта намонад ки ҳамзамон бо ин баҳона гурӯҳи хунамро ҳам акнун фаҳмидам. барои ҷарима ва барои иваз кардани шиносномаи нав 370 сомонии дигар аз ман гирифтанду тамом. не, тамом нашуд. ман ки як рӯз қаблаш ба умеди шиносномагирӣ рафта будам ва ришамро покиза тарошида будам, дар як рӯзи даводавии шаҳодатнома мисле ки ришам давидааст ва гуфтанд ки бо ин риш акс гирифтан намешавад. ҳоло ин ду аксро бубинед ва дар комментария бинависед ки аз ҳамдигар чӣ фарқ доранд. оё фарқиятро эҳсос мекунед ё на? хулоса ришро ҳам гирифтам ва омадаму акс гирифтам. гуфтанд баъди 15 рӯз шиносномаи нав омода мешавад.
نام و نسب و سال تولدم را 140 بار خواندم تا دوباره کدام حرفی را نپرتافته باشند و اکنون با شرافت شناسنامه نو از SMS های زیادی شرکت واویلان هم خلاص می شوم. این شرکت مثل که نمیخواد عبدالعزیز نام مشتری خوبش را از دست بدهد و هفته چندین مرتبه پیام میفرستد که سیم کارت را با شناسنامه نمودی نو با همین شناسنامه پلاستیکی که اکنون میگیرم ثبت نام کنم. تشکر از واویلان که اینقدر غمخوری میکند و اما یک نکته دیگر رو هم باید بگویم که هنگامی در شناسنامه نو من مجرد ثبت میشم. قصه این هم جالب است. خانومی که پرونده سندهایم را ترتیب میداد گفت نسخه شهادتنامه عقد نکاح هم ضرور است. گفتم اگر برای شهادتنامه برگشته دیگر بار دوشنبه بروم باز یک روز دیگر سرسانی ها ادامه میکند. گفت پس در شناسنامه مجرد می نویسند. گفتم باشد، اما این خانم گفت که باز نشود که همسرت آمده کشتل ما را بگیرد. گفت در گذشته هم چنین حالت ها زیاد بودند که یک نفر را با همین دلیل مجرد نوشتیم اما زنش آمده خیلی زیاد جنجال کرد. دوستان عزیز، کوشش کنید که شناسنامه تان را گم نکنید و اگر گم کردید برای گرفتن شناسنامه نو قبلا تمام حجت ها را پیشکی آماده کنید تا در شناسنامه به جای مجرد جرد نوشته نشوید. خداوند نگهبانتان. خیر.